камол қиличдароғлу номзад ба мақоми президентӣ зимни суханронияш дар шабакаи ютуб бо хитоб ба интихобкунандагоне ки бори аввал пои сандуқҳои райдиҳӣ мераванд худро пайрави мазҳаби алавӣ эълон кард. чунин эътироф дар сиёсати Туркия кам ба назар мерасад, зеро дар тӯли садсолаҳо пайравони алавия аз ҷониби аксари мусулмонони сунни мазҳаб зери табъиз қарор мегирифтанд. тафсири ислом дар ин мазҳаб аз фаҳмиши сунниҳо фарқ мекунад. маросимҳо гуногунанд, тафсир дигар аст, фалсафа дигар аст. аз ин рӯ сунниҳои сахтгир онро ҳамчун тафсири бидъат медонанд. алавиҳо на дар масоҷид балки дар ҷамоатхона намоз мехонанд ва бо рақс ибодат мекунанд. ба фарқ аз дигар мазҳабҳои исломӣ намозгузории занону мардон ҷудо набуда пӯшидани ҳиҷоб ҳатмӣ нест. алавиҳо борҳо қурбони хушунати мазҳабӣ шуданд. соли 1993 як издиҳоми мазҳабӣ меҳмонхонаеро ки ҷашнвораи фарҳангии алавиҳо баргузор мешуд сӯзондаву 37 нафарро ба ҳалокат расонданд. хушунат нисбати пайравони ин мазҳаб то имрӯз идома дорад. селами саритас раиси ҳизби картал ҷемевии Истанбул соли гузашта мавриди як ҳамлаи издиҳоми мазҳабӣ қарор гирифт. вай аз навори қиличдароғлу истиқбол мекунад. ин навор ҷомеаи моро хушбин кард. дар ҳар сурат одамон ҳоло рӯшод дар бораи алавӣ буданашон суҳбат мекунанд. мо мехоҳем ки фарзандони мо дар ҷомеаи амн зиндагӣ карда ва дар ин кишвар ҳуқуқи баробар дошта бошанд. аммо қиличдароғлу дар шабакаҳои иҷтимоӣ мавриди ҳамла ва таҳдид қарор гирифта ӯро ба ҷудоиандозӣ дар кишвар муттаҳам менамоянд. президенти Туркия Раҷаб Таyyip Эрдоғон зуд ба қиличдароғлу бо ишора ба мансубияти мазҳабиаш ба таври пардапӯшона ҳамла мекунад. то кунун ҳуввияти мазҳабии қиличдароғлу дар миёни бисёре аз райдиҳандагон ҳамчун монеаи интихоботӣ арзёбӣ мешуд. бо ин ҳама дар ҳоле ки ӯ ба эътилофи аҳзоби мазҳабӣ ва миллатгаро раҳбарӣ мекунад, бархе аз соҳибназарон мегӯянд ҷомеаи Туркия тағйир меёбад. ин барои кишвар хеле муҳим буд. агар ҳоло шумо ба миллат иттифоқӣ иттиҳоди мухолифон назар кунед, мебинед ки исломгароён, миллатгароён, дунявиён ва алавиҳову сунниҳо якҷо ҳастанд. ин ба он маънист ки масъалаи мазкур шояд ба мисли 10 соли пеш чандон муҳим нест. навори қиличдароғлу бозии сиёсӣ унвон мешавад, аммо ба беш аз 100 миллион тамошобин беасар намонд. бо таваҷҷӯҳ ба хурофоте ки то имрӯз ҷамоати алавиҳо бо он рӯбаро аст, ин амал хеле ҷасурона ва муҳим аст. дар интихоботе ки то рафт наздиктар мешавад, маълум нест ки бозии сиёсии қиличдароғлу натиҷа медиҳад ё не. бархе аз соҳибназарон мегӯянд новобаста аз он ки ин сиёсатмадор пирӯз мешавад ё не, ӯ аллакай фазои сиёсии кишварро тағйир додааст.